Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ба хотири сайқал додани маҳорату малакаи ҷудокорон ва баланд бардоштани касбияти онҳо машқҳои дастаҷамъонаро роҳандозӣ намуд. Ба машғулиятҳо, ки дар толори кӯни гурди пойтахт доир гашт, мунтахаби ҷудои кишвар ҷавонону варзишгарони муваффақ ҷалб гардиданд. Ба андешаи масъулин пас аз таътили тӯлонӣ боз якҷо ҷамъ овардани ҷудокорон бар нафи кор аст, зеро онҳо аз таҷрибаи ҳамдигар баҳравар мешаванд. После этих суровых времен пандемии наша спортивная жизнь как бы немножко возвращается в свое обычное русло. И вот очень много времени отсутствовали у нас совместные тренировки в манеже. И вот был предложен наш зал. Я считаю, что здесь хорошие условия для того, чтобы могла собираться сборная команда и готовиться к международным соревнованиям. Я надеюсь, что сейчас народ подтянется, все остальные спортсмены и будут участвовать в этих тренировках, которые, конечно, помогают для подготовки наших спортсменов к Олимпийским играм. моҳи январи соли 2021 мусобиқаи бошукоҳи мастерс дар назар аст. ба ин чорабини 4 нафар паҳлавонони тоҷик Беҳрӯзи Хоҷазода, Сомон Маҳмадбеков, Комроншоҳи Устопиён ва Темур Раҳимов сафарбар хоҳанд шуд. Айни замон ин ҷудочиён ба машқҳои ҳамарӯза фаро гирифта шуданд ва дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор доранд. бачаҳое ки 4 нафаре ки иштирок мекунам, 3 тош ҳаминҷо аст. Фақат Сомон Маҳмадбеков дар Федератсияи Русия қарор дорад. Машқҳои ӯ гузашта истодааст. Мо аз ин ҷо дар суҳбате бо мураббиёш суҳбат мекунем, назорат ҳастанд. 3 нафар дигар бошад, дар ин ҷо аст. Мо бо мутахассисо ина шита кор кардем, бо мураббиёни чиз. баъд рейтинги дохилӣ мешавад, ранге ки дар IGF аст. я мо аз ин ҷо мо беҳтар инро тез пайдо мекунем ва нафароне ки рейтинги дохилӣ аввал мешаванд ва мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар карда мешаванд. Албатта Беҳрӯзи Хоҷазода, ки тӯли 6 моҳ аз тамринҳо канор буд, ҳамакнун марҳила ба марҳила ҳолати ҷисмонии худро барқарор дорад. аз сабабе ки ман тӯли 1 сол аст ки ҷароҳати қабурға маро азият медод, ман тӯли 6 моҳ аз машқҳо барканор шуда будам ва имрӯзҳо тӯли 2 ҳафта мешавад ки ман машқҳои худро сар кардам ва баҳри иштирок кардан дар мастерс, ки дар шаҳри Дохаи Ҷумҳурии Қатар баргузор мегардад. тӯли якчанд рӯз аст ки мо машқу тамринҳои худро дар гузаронда истодаем ва кӯшиш менамоем ки ба ин мусобиқаҳое ки дар пеш моро интизор аст, мо машқу тамрини хуб намоем ва таҷрибаи худро зиёд намоем, то дар мусобиқаҳои оянд натиҷаи хуби варзишӣ ба даст орем. ба ҳамин тартиб як рӯзи машғулиятҳо паси сар шуданд. бино ба иттилои масъулин, чунин ҷамоматҳо ҳар ҳафта бо ҷалби васеъи варзишгарон ва мураббиёни бо таҷриба рӯи даст гирифта мешаванд.